Ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, имрӯз 31 январ, ай ҳамин рӯз мо шурӯъ кардем сохтмони хонаи ан ҳамин бародара. Дар куҷо замин дорӣ? И бародара бисёриётон ай навори пешинаи мо медонен ва шиносоӣ пайдо кардагием, бародарои азиз. Ва баъд аз пахш кардани анамун навори якум ба мо як бародар ба алоқа биромад ва гуфт, ки сохтмони крышаи анами мардака полный ба уҳдаи худам мегирам. Ва ҳазор раҳмат мегӯм анам бародарда ва ҳазор раҳмат бародарое, ки дастгирӣ мекунед, бародарое, ки дастгирӣ карда наметавонед, дуо мекунед, лайк мемонед, комментария менависед, ҳаматон да ҳазор раҳмат. Ва ай ҳамин рӯз ибората мо шурӯъ кардем сохтмона. Иншааллоҳ, барои штукатур, барои дару терезаву дигар корош, кадоме ки мехоҳанд ҳамин бародарро кӯмак кунанд, бародарои азиз, мо номерои картамона инаминҷа мебурорем, бародаро, ба номи Нуров Шорух. Ва кадоми чанд рубле метавона, фарқ надорад, 1 рубля, 2 рубля, 3 рубля, 10 рубля, 100 рубля, касе чӣ қадаре ки метавона, ина бародаро картада саҳми худтонро бигзорен. Ва иншоаллоҳ, дар оянда сохтмона ки полный ба охир расондем, пешкаши шумо видеоша мегардонем, ки чӣ хеле хонаро сохтем ва чӣ қадар маблағ рафт. Маблағи ҳама калон дар ҳамун крыша мерафт ва алҳамдулиллоҳ, ки бародар полный ба уҳдаи худаш гирифт. Наздики 40-43 ҳазор сомон расход мешавад ва анам расходи калони калона як бародар худаш тоқа ба уҳда гирифт. Ва фикр мекунем, ки дар ин боқимонда расходош суми калонам шояд нарава. Хай, ба ҳар ҳол, чӣ қадар пуле ки рафт, мо иншоалло барои шумо мерасонем. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Худованд нигаҳбонатон бошад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон як бори дигар. Бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, ина мо омадем ба маҳалли сохтмони хонаи анамун бародаре, ки соҳиби ҳафт фарзанд буд, ду фарзанди маъюб. Инами қадар сохтмони хонааш, инами қадар кардагия 4 сол пеш ва баъди ҳамин дигар натонист. Ва имрӯз, алҳамдулиллоҳ, бо ёрдами як бародар, хай, гуфт, ҳеҷ када нагӯед ман кием, чием, ҳамин хел хайр аст барои Аллоҳ. Хулас, ҳамин крышаи ҳамина полный ба кала гирифт, бародарои азиз. Шукри Худо, ина иншоалло сохтмонша ҳамин рӯз сар мекунем. Имрӯз 31 январай, сохтмонша ҳамин рӯз сар мекунем, крышаша маҳкам мекунем, иншааллоҳ. Ва маблағи 43 ҳазор сомон, наздик 40-43 ҳазор сомон мешавад общий расходаш крышаш. Ва дар инҷа мемонад дар, терезаву штукатуру, шпаклёвкаву засыпкаи дуруни хонаву трубаи канализатсия, ванна, туалету дигар чизоша. Бародаро, иншоаллоҳ, наҳа номерои картае, ки дар ҳамин ҷа биромадааст, Сбербанк, Шорух Нуров. Бародарои азиз, дар ҳамин рақамҳо метавонем, ки кадоме ки чанд қай метавонам, ин маҷбурӣ нест, аз барои Худо, касе чанд қай метавонад, саҳми худша бигзорад, то ки хонаи ҳамин бародарро ба итмом бирасонем ва мақсади гап, ки бидурояд зиндагӣ кунад ва ай иҷорапулӣ ва ай проблемаи ҳамин иҷорапулӣ мақсад бартараф шавад ва суме ки меёвад, дар анамун фарзанди маъюбаша дар зиндагиш расход кунад. Ва ҳазор раҳмат ба анамун нафаре, ки крышаи ҳамин бародарро ба гардан гирифт, ва ҳазор раҳмат ба нафарое, ки кӯмакам карда наметавонанд, дуо мекунанд ё лайк мемонанд ё дар комментария як сухани хуб менависанд. Барои шумо ҳам ҳазор раҳмат, бародаро. Иншоалло, ай ҳамин рӯз корра шурӯъ мекунем ва тамом кардем, Худо хоҳад, бо чӣ хел ёра дар ин хона мегузаронем, чӣ хел хирсанд мешаванд, чӣ хел дуо метиҳанд ва чӣ хел зиндагиро шурӯъ мекунанд. Ва иншоалло, ҳамаша ба навор мегирем, шумода мерасонем. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Ҳазор раҳмат бо як бори дигар барои дастгириётон, барои ғамхориётон, барои дилсӯзиётон. Зинда бошед. Айн ҳаминҷа хона, акаҷон, ба ду қисм тақсим мешавад. Мисол, инҷа ду хона, инҷа ду хона. Мақсад, крыша ша полный маҳкам мекунем ва инами коридора қатъи ӯ ду хона полный ремонт мекунем, ки ҳаминча зиндагӣ карда шавад, ваннаву туалет айсини берун. Ва иҷаша, мақсад, маҳкам мекунем болоша, гирдатоша, ки чтобы шамол памол надрояд. Ва баъд дар оянда майда майда зиндагӣ ки хуб шида мегирад, оста оста айпаи чиш мешавем да, мисол, ремонташ. Ҳай, ӯ қайдигаш намемонад. Ай ҳама основной вазмин крыша е, ки мақсад мекунем шака. Ва иншоалло, ай ҳамин рӯз иборатан чӣ мекунем, сохтмона сар мекунем, худо хоҳад. Ва крыша ша, акаи, ака, крыша ша як бародар, ака, гуфт, ном насаби мана дар ҳеҷ ҷо нагирен. Хулас, ҳамин хайри мара там намешиносиш, манам намешиносамш. Мо интернет қади қачи гап задагим, хича надидам, рости гап. Гуфт: «Бародар, ман дар ягон чи дар кор неста, ҳамун крыша ҳамун мардака бира полный биза, дар ҳаққи мо дуо кунанд». Ва ба наздики 43 000 сомон шидаги крыша, мисол, приблизительно ҳам қасум мешавад. Ҳамун мардак ҳамаи ҳамин сума гуфт, ки ман хидмат метавонам, полный крыша ша айшоти ма бизанед. Ӯ қаразходи дигаш намемонада, акаҷон. Мақсад, ӯ неми штукатуру дар трезаву дигар дигаша иншоалло мо хумон мекунем, ака. Мақсад, дар ҳаққи ҳамун бародарое, ки дастгирӣ мекунанд, дар ҳаққи ҳамун хайр муҳоҷиро, основной одамое, ки моро дастгирӣ мекунанд дар муҳоҷирати меҳнатӣ, ака, дар ҳаққшон дуогӯ бошен. Хайр, видео видеонавора вақте видеонавора вақте мо дар интернет мондем, бисёриҳо мехоҳанд дастгирӣ кунанд. Иншоалло, дар муддати кӯтоҳ, худо хоҳад, чӣ мекунем, мақсад, сохтмонро ба итмом мерасонем. Масъалаи канализатсияву исусуша, хай, баъд дар охири сохтмон иншоалло ҳал мекунем. Бародаро, ина, алҳамдулилла, акае, ки ҳамирӯз иншолло сохтмона сар мекунем, ака. Ва инами карта, иншолло, ҳамирӯз ибората мо карта мемонем, ака, дар интернет. Ҳар маблағе ки меояд, иншолло, ҳамун сари ҳамун маблағ то сохтмони ҳамун чӣ хеле ки мо ваъда дода будем, ака, мақсад, ҳамун хел хонатонро соз мекунем, метиҳем. Ака, шумо розиен ҳамин чиз, ака? Иншолло, ай худо хоҳад, хайр, имрӯз крыша то крыша ша тамом мекунем, ки он маблағи дар корӣ ҷамъ мешавад, иншолло. Пас бо дуруни хона. Хай, ака, дар ҳаққи ҳамун бародарои муҳоҷир, шумо медонед, ки ҳамун ҷамъият, дуогӯ бошем. Пас майли, акаҷон, мо дар барори кор. Майли, акаҷон, худо нигаҳдор.